33-мин бозиҳои тобистонаи олимпӣ дар шаҳри Парижи Фаронса идома дорад. Тавре қаблан иттилоъ дода будем, ҳамкорамон Абдунасим Сатторов дар макони баргузории мусобиқа қарор дорад. ҳоло мо имкон дорем ки бо ӯ дар тамос шавем. бале Парвина, ин сеюмин рӯзи бозиҳои олимпии Париж 2024 аст ки баргузор шуда истодааст ва аллакай 4 нафар аз варзишгарони мо тавонистанд ки вориди майдонҳои рақобат дар варзишгоҳҳои Париж 2024 гарданд ва баъзеҳо муваффақ гарданд, баъзеҳо чандон муваффақ нагардиданд. ва охирин нафаре ки вориди майдони рақобат шуда буд Беҳрӯзи Хоҷазода, яке аз паҳлавонони номовари кишвар аст ки дар ҳамин майдони рӯбарӯи манораи Эйфел баромад кард ва биёед беҳтараш аз худаш бипурсем ки чӣ натиҷаҳо ба даст омад. Беҳрӯз, ман аз тамоми мухлисони варзиши тоҷик узри зиёд мепурсам. мо тамоми кӯшишу заҳмати худро истифода бурдам, лекин ба ман ғолибият муяссар нагашт. орзуи ҳар як варзишгар аст ки дар бозиҳои олимпӣ натиҷаи хуб ба даст орад. мо бисёр як заҳмати бисёр тӯлонӣ кашида будем баҳри ба даст овардани натиҷа, лекин мутаассифона имрӯз барои мо ба даст наомад ин натиҷа. хуб, бештар аз ин мо Беҳрӯзро инҷо заҳмат намедиҳем ва ҳаминро гуфтанем ки ҳанӯз ҳам варзишгарони зиёде ҳастанд ки метавонанд дар майдонҳои ё варзишгоҳҳои Париж 2024 ҳунарнамоӣ кунанд ва умедбарон мебандем ки дар оянда бачаҳо боз битавонанд ба муваффақиятҳои беҳтар ноил гарданд. Парвина, ташаккури зиёд. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки бо ҳамкорамон Абдунасим Сатторов ки дар шаҳри Париж қарор дорад дар тамоси мустақим қарор доштем.